дар тоҷикистон нисбати ду нафар кормандони комиссарияти ҳарбӣ барои ҷалби маҷбурии хидмат дар артиш парвандаи ҷиноӣ боз шуд кормандони комиссарият барои ба истилоҳ аблаваи муаллими айбдор мешаванд ҳарчанд тибқи қонунгузории омӯзгорон дар тоҷикистон расман аз хидмат дар артиш озод ҳастанд абдулло ашуров ин қазияро пайгирӣ дорад ва ҷузъиётеро аз ӯ мепурсам хушомади абдулло ва то ба ҳол дар мавриди ба ҷавобгарӣ кашонидани волидон ва худи ҷавонон барои гурез аз артиш хабар мерасид ин маълумот ки баръакси он аст дар куҷо рух дод салом шаҳло ин ҳодиса дар вилояти хатлон иттифоқ афтодааст ва додситонии низомаи вилояти хатлон алайҳи ду корманди комиссариати ҳарбии ноҳияи вахш барои зуран ҳозир кардани омӯзгори ҷавон шамсулло султонов ба хидмати артиш парвандаи ҷиноӣ боз кардааст мақомоти додситонӣ мегӯянд ки кормандони комиссариат тартиби ба комиссияи даъват ҳозир кардани султоновро дағалона вайрон карданд علیه کارمندان کمیساریت با ماده 391 کدکس جنایی یا سوء استفاده از مقام خدمتی پرونده باز شده است این ماده تا 12500 سومانی جریمه و یا تا 5 سال زندان را پیش بینی میکند فعلا هر دو کارمند کمیساریت در آزادی هستند ба қавли як манбаи наздик ба тафтишот ин ду корманди комиссариат ҳам дар бозпурсиҳои ибтидоӣ гуфтанд ки танҳо фармони раҳбарияти ҷамоатро иҷро мекарданд муаллим шамсулло султонов дар яке аз мактабҳои ноҳияи вахш аз фанни таърих дарс мегуфтааст аммо аз ин муаллим чӣ хабар аст абдулло оё ӯ ба кори таълим баргашт ва ё ба сафии сарбозон пайваст шаҳло баъд аз он ки шамсулло мавриди аблава ба истилоҳ қарор гирифтааст наздикони ӯ аз амалкарди комиссариати ҳарбӣ ба додситонии низомӣ шикоят бурданд масъулони мактаб ҳам тасдиқ мекунанд ки афсарони комиссариат шамсулло султоновро ҳангоми дарс ва бо шеваи баде дастгир карда ба артиш бурданд айни замон ин омӯзгор дар яке аз қисмҳои низомии вазорати дифоъ дар шаҳри душанбе хидмат мекунад дар тоҷикистон хидмат дар сафи артиш ҳатмист ва ҷалби маҷбурии ҷавонон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ ҳар сол дар замони даъвати баҳорӣ ва тирамоҳӣ мушоҳида мешавад сипоси бепоён абдулло